санаи 17 феврали соли равон дар мавзеи чарогоҳ заминҳои бекорхобидаи ҷамоати деҳоти пулотони ноҳияи Конибодом ҷасади ҷинсаш мард бо аломатҳои марги маҷбурӣ, қисмати пеши гарданаш ба андозаи 14 сантиметр, васегиаш 6 сантиметр бурида шуда дарёфт гардида, ҳамчун ҷинояти махсусан вазнин, куштори бадқасдона ба қайд ва парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 кодекси ҷиноӣ оғоз карда шуд. Вобаста ба ҷинояти содиршуда аз ҳисоби кормандони оперативии мақомоти милитсияи вилояти Суғд 4 гурӯҳи фаврӣ созмон дода шуда, қариб ҳамаи методҳои фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ мавриди истифодаи кормандон қарор гирифт. маълум карда шуд ки ҷасади дарёфт гардида ронандаи таксӣ Шаҳрванд Раҳимов Иброҳимҷон Абдулҳакимович, соли таваллудаш 1978, истиқоматкунандаи шаҳри Қайруқум мебошад, ки санаи 15 феврал тавассути автомашинаи шахсияш тамғаи Opel Astra аз хона баромада дигар барнагаштааст. бо гузашти 1.5 моҳ дар натиҷаи бурдани корҳои оперативӣ парда аз рӯи ҷинояти даҳшатангез, ки овозаҳои ҳархеларо ба вуҷуд оварда буд, бардошта шуда, ҳамчун гумонбар Шаҳрванд Ахмедов Зоҳид Маҷидовичи 28 сола, сокини ҷамоати деҳоти Пулотони ноҳияи Конибодом дастгир ва автомашинаи ба ҷабдида тааллуқ дошта дарёфт гашт. такси бозори хуҷун Қайроқум анҷа дагор кара 6 та мошин ба بعد کوبا میرفتم میبینیم گوسفند میبینیم گفته با این گتی همجا آمدیم کوهنده من اینه کردنش هم کنم بردیم کت کتی بعد این همینجا پفتاده ماشینا خانما آورده روز کردیم. аз рӯи нишондодӣ ба тафтишот изҳор дошта, гумонбаршаванда ба он хотир ронандаи таксиро ба қатъ расонидааст, ки автомашинашро тасарруф кунад. бо баҳонаи аз чарогоҳ овардани гӯсфанд ронандаро аз ҳудуди шаҳри Қайруқум ба самти рафту бозгашт ба шаҳри Конибодом киро карда ба мавзеи касногузари заминҳои бекорхобида меорад ва бо истифода аз корди хоҷагии бо худ дошта ба ҳалокат мерасонад. маҳз бо ҳамин мақсад ном бурда ба нишастгоҳи ақим менишинад, ки барои анҷоми ҳаракатҳои ҷиноияш қулай буд. корда гирифтам, баъд ҳамин хел кара یک بار همین خیر کردم تمام. این پتر کرد سرعت اینجا روشنیک کشتم ماشین مرد. بعد این ماشین مردن چه کرد؟ بعد این همینجا یک قطعه پتر کرد و جیم شد. баъд аз анҷом додани куштор, гумонбаршаванда ҷасадро аз мошин берун партофта бо курпаи дар боғоҷи мошинбуда мепӯшонад ва нақлиётро бо худ бурда чанде дуртар аз ҷои ҳодиса аз хун тоза карда, олоти ҷинояткорд ва аломати қайди давлатии автомашинаро шикаста ба канали обгузар мепартояд. ҳамчунин дар мавзеи дигар болупӯши нишастгоҳ, ҳуҷҷатҳои автомашина, нишонаи таксӣ ва дигар ашёҳоро бо умеди рӯйпӯш кардани ҷинояти содиркарда сӯзонида, танҳо шабона сабукравро ба манзили истиқоматиаш воқеъ дар деҳаи равоти ҷамоати деҳоти Пулотони ноҳияи Конибодом оварда пинҳон мекунад ва дигар аъзоёни оиларо бовар мекунонад, ки нақлиёти мазкур беҳуҷҷат буда, як шиносаш аз ҷумҳурии Қирғизистон онро дастрас кардааст. номбурда ба пайвандонаш таъкид мекунад, ки барои он ки дар деҳа овозаи ҳуҷҷат надоштани автомашина набарояд, нақлиётро пинҳон ва минбаъд ба қисмҳо ҷудо карда мефурӯшад. бо ҳамин мақсад автомашинаро дар оғилхона ҷойгир карда, болояшро бо алаф ва ғӯзапоя пӯшонида аз назари бегонагон паноҳ мекунад. бо анҷоми ҳама ин ҳаракатҳои ҷиноӣ, гумонбаршаванда Зоҳид Ахмедов ақида дошт, ки ҷинояти содиркардааш рӯйпӯш мемонад. аммо чунин андеша мутлақо хатост, зеро ҳеҷ як кирдори ҷиноӣ беҷазо нахоҳад монд. акнун ӯро зарур аст барои хуни ноҳақ рехтан дар назди қонун ҷавоб гӯяд.